бисёри баъд бори оригинал мепурсанд духтарако. марҳамат, ман шумода борои оригинал ёфтагиям дар магазини Алманал. нигоҳ кунед болопӯшакҳои фасон. ҳозир акция рафтестай, ҳозир дохил медроем. медонед нархошон ай чанд сум сар мешава? инми ай 500 сомон сар мешавад то 2500 то 3000 сомона. қиматиёш намеояд. нигоҳ кунед чӣ хушрӯчае. бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4 дарвоза даян ряди магазинои шишагӣ духтарако. марҳамат биёен. инами ряди магазинои шишагӣ магазини рақами 121 магазини Алманал меган. марҳамат борошон беҳад босифатай беҳад хушрӯви эксклюзивай. ина медроем бо аз наздик ман шумода нишон метам дидена ряди магазинои шишагӣ духтарако. марҳамат хушрӯгира бинен. мана ин моделакошона бинен духтаро чихе фасонакан. ҳамаи ҳами ҳозир акция шидаган. марҳамат биёен. омада ки натонистен рақамошона мемонам нависен доставкатон мекунан ва ёша бинен духтаро қа хушрӯчаян. мана сифатошон да гап нест. ҳамаи ҳами акция дафтидага инами 121 магазинда. ина духтаро инами двойкора диден. ина ин ва якора диден духтаро нигоҳ кунед чихе хушрӯчаян. 500 сомон 550 сомон 780 будан. ё ҳозир бо ҷудогона наворошам астай. ҳамаша ма шумода нишон метиҳам. дар рафти навор тамошо кунед. ҳамаи ҳами доставка дора. ина кадомеш маъқултон мешава интихоб кунед. охира бинен интихоба духтаро бовар кунед. ишаишда хушрӯ ишаишда хушрӯ материалша намеген бо аҷоиботай. духтаро агар наворда хушрӯ надида боше нависен расмоша партоян. як бурака ки дига озима суроғара пура мефаҳмонумтона гӯш кунед биёен. бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4 дарвоза 121 магазин магазини Алманал. дӯстони азиз, суроғара наёфтен ё ки доставка хостен, марҳамат рақамошон ҳаст. нависен дар авакак шумода ҷавоб метиҳанд, доставка мекунанд. ина касоне ки бенигин мехоҳанд, инам хеле вариантҳои скромниам ҳастай. моли Дубай, сифатҳои беҳтарин, нархи дастрас. ҳозир акция ки рафтестай ҳамаш бо арзоншидагай успед кунен, тамом нашида омада харидорӣ кунен. ира бинен хеле киртои хонапӯшакам ҳастай, ҷоравакам ҳастай. хулоса намино 350 сомон будан, ҳозир 200 сомонӣ шидаган. италиянкои оригиналай. барои модароям вариантҳо беҳад бисёрай. анами тройкаи лёна боша бисёриё пурсида буданд. нигоҳ кунен лёнаи материалш ҳам хушрӯве астай ки бори Дубайай тройкаи духтаро. киртаи база дора, болопӯш дора, ба шарф дора. 680 сомон 700 сомон буд. ҳозир акция шидагай 550 сомона. размеро ҳастай. ҳозир наиҷа чанд модела ма шумода нишон метам. ина 550 сомон кадомиша мегирен. бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4 дарвоза 121 магазин даен. иҷа модел бисёрай. як бурака гози то охира тамошо куненда. ҳамаш бори оригинала. намино ҳамаш 550 на? ҳамаш 550 сомон. ина ёшам лёнан бинен духтаро чӣ қадар новинкои хушрӯ доранд. тез бори нав мебиёя. бовар кунен духтарако успед реклама надоранд. ино барое ки муштариёшон беҳад зиёда интихоб зиёд доранд духтаро. ҳар як новинкае ки меброя якм шумо дар магазини амино пайдо карда метонен ам новинкара. хулоса биёен бинен харидорӣ кунен. духтаро инаи моделора бинен. вай қа хушрӯчаяне. мана иношам ам нархай 550 сомон. ира бинен бисёрай. дар як навор ҳамаи иҷо намешава. афсӯс шумо агар ки надида бошен нависен, наворда хушрӯ надида бошен нависен, расмоша мепартоянд, интихоб кунен, доставкатон мекунанд. ина хеле моделакоям омада буда диден чихе фасончаяй. хулоса ини тарафама аз ин тарафам духтарако лёнаай. ина лёнакои фасон. мана ҳаминакошам нархошона барои шумо 550 сомон кардагиянд. духтаро маъқултон мешава. вақт дошта бошед. ҳатмани ҳатман 121 магазин омада тамошо карда харидорӣ кунен. мана инамуча бинен охи бовар кунен. тамоми расветкову тамоми модело дар ин нуқтаи савдо ҳастай. мана биненда чихе бисёрай. эҷада бо инаи металликошам астай. диден ҳамаи ҳами новинкае духтаро. агар бовар кунен бисёри новинкора успед накардем навор гирифтанда. дар рав гирифтаншам хушрӯва ёхи новинкоашон. бо ҳозир ки акция рафтестай тамоми борошон арзон шидагай. инамино
700 сомон 650 сомон буда. Ҳозир аксияда чанди карден? 500 сомон. Марҳамат духтарако. Шарфам дора бори Дубай. Ина аз наздик биненда духча чиха хушручай. Расветка дора? Расветка бадани хел моделакои фасон дора. Духтаро ҳозир ҳамаша нишонтон метим дар кортон боша. Беҳад модели фасонай биёин харидорӣ кунен ё ки нависен доставкатон кунан. Бозори Корвон тарафи пажарка даян байни 3-4 дарвоза 121 магазинда. Мана сиёҳуш аст, коричневиш астай, сабзаш астай, хулоса расветко бисёр доран. Ина ягон ҷо рафтандан варианти беҳтарина. Ина хел моделошам ҳастай. Ёшам 500 сомия? ҳамаш 500 сомонӣ. Духтаро 121 магазин биёен тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза ряди магазинои шишагӣ иҷада тамоми намуди болопӯшои Дубая бо нархи дастрас пайдо мекунен. Инами чӣ модели наве ки меброя ё доран. Ира бинен охи интихоб хеле ва хеле зиёдай. Мана ҳамаш бо бори оригинал. Аксакати ина ҳозир 500 сомон шид. Марамат чизеша агар наворда хушрӯ надиден ко нависен расмоша хичон мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен доставкатон мекунан. Мана ин моделша бинен. Ин моделша бинен охи ира бинен иша ижда хушрӯай бо шарф доран катишон. Дидена духтаро. Борои оригинал бисёриё мепирсан. Ина духтаро марҳамат биёен мағозаи Алманал. Борои новинкашон омадагай бовар кунен успети видеокунӣ намекунан. ҳами қадар тез харидорӣ мекунанд муштариё ҳамқа хушрӯи борошон. ҳозир акция рафтестай тамошо бина ина мино 680-700 сомон буд 550 сомон шидагай тройкай кирта дора киртай базай болош боша намхе болопӯш расветкош ҳамаш ҳастай. марамат бори оригинали Дубай бо шарф дора. ина хеле моделҳоям ҳастай. модел бисёр доранд. духтаро вақт дошта бошен як боракак бозори Корвон биёен тарафи пажарка байни 3-4 дарвоза мағозаи Алманал. инами ҳамаш кори дастӣ рафтагай. духтаро хушрӯгиша бинен охи агар наворода хушрӯ надида бошен нависен расмоша партоян. духтаро бовар кунен ҳар як моделай мисол ҳар як таира нишон додан намешава барое ки борошон беҳад бисёрай беҳад вариантҳои хушрӯ доранд. ина марамат вақт дошта бошен омада тамошо кунен ё ки нависен доставкатон кунан байни 3-4 дарвозаи пажарка 121 магазин. ира бинен вишифка дора чихо хушрӯай тройкаи ваям диден духтаро. ана ин модела бинен аз ҳами модел чанд расветкаяй размеро боша ҳамаш ҳастай. духтаро ина барои ягон ҷо рафтан борои Дубай мекуфта бошен кирта болопӯш двойка тройка ҳатман мағозаи Алманал омада як боракак борошона тамошо кунен баъдан метавонен ки харидорӣ кунен. духтаро ва духтарако нигоҳ кунен ҳами қадар новинкаҳои фасон омадагай дар мағозаи Алманал. биненда тройкачаи Дубай дига цветошам аст. ҳозир ма шумода нишон метам дар кортон боша биёен омада наметонен нависен доставкатон кунан ҳамхе хушрӯва. ира бинен ҳозир ма дига цветошам нишон метам биненда чихе фасонакай хулоса акция рафтестай дар мағозаи Алманал. нархҳои намино 800 сомон 680-700 инам хеле буд. ҳозир бошад 550 сомон шидагай. беҳад варианти хушрӯа ягон ҷо рафтанда мисол тӯйда хеле ягон ҷо дугонаотон кати мерен мисол меҳмонӣ рафтанда беҳад варианти фасонакай. ина вечерний образ ина моделшам ҳастай оригинал Дубайш. марамад ина инош боша 800 буданда ётон боша дубайскиё. ина аз ин дига цветам ҳастай. ҳозир бошад ҳамаи ҳамин дар мағозаи Алманал 550 сомон шидагай. бозори Корвон тарафи пажарка биёен духтарако байни 3-4 дарвоза 121 магазин. магазини Алманал рақамашон ҳаст. агар хушрӯ надида бошен нависен доставкатон мекунан расм мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. аксияи дигаре ки дар мағозаи Алманал рафтестай тамошо бино нигоҳ кунен анам хел киртои фасони итальянкаяй бинен беҳад хушрӯ сангчоошонам хичонам тоза оригиналан 350 сомон 300 сомон 350 сомон мефурӯхтанд. ҳозир бошад нархошон 200 сомон шидагай. марамат кадомешам мегирен 200 сомонияй размеро ҳамаш ҳастай. то охири навора тамошо кунен ҳар як платяй ҳар як киртояй ки боварӣ дорум ки бинен маҳқултон меша духтаро. марамат борои оригинали
Тошкент. Ира бинен охи. Инеш бой пекай. Хулоса 200 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ю 4 дарвоза даян 121 магазини Алманал размер ҳастай ина успет кунен тамом нашда кам мондагай мисол ай ҳар якташ я тай ду тай се тай мондагай лекин биён аз наздик бинен мисол айшне размертона меюбен хулоса беҳтарин варианто дар мағозаи Алманал иҷа борошон аслан ҳамаш бори Дубайай лекин мувофиқи хоҳиши муштариё анам хел борои оригинали Тошкентам овардагиян марамат рақамо ҳаст муроҷиат кунен.